салом дӯстони азиз, ман баҳмайёр надиров журналист ҳастам. 10 сол мешавад ки ба омӯзиши журналистика ва кор дар ин самт идома медиҳам ва бештар маводҳои гӯям замонавӣ пешниҳоди хонандагон мекунам. дар давоми ин 3-4 дарсе ки мо бо шумо мегузаронем, ман ба шумо чӣ тавр сохтани маводҳои интерактивиро меомӯзонам, аз ҷумла сохтани опрос, яъне назарсанҷӣ, овоздиҳӣ, ҳамчунин кортҳои интерактивӣ ва тест. ин ҳама дар барномаи Playbuzz аст. дар дарсҳои дигар бошад, мо бо шумо сохтани харитаҳои интерактивӣ ва ҳамчунин визуализатсия даних, яъне визуаликунонии додаҳоро ба шумо меомӯзонем. дарси имрӯзаи мо бахшида шудааст ба платформаи Playbuzz. ин платформа ба мо имкониятҳои зиёдеро пешниҳод мекунад ки ба воситаи онҳо мо метавонем маводҳои худро ба шакли ҷолибтар ва рангинтар пешниҳоди хонандагон намоем. тавре маълум аст, бештари хонандагон имрӯз хондани матнҳои дарозро дӯст намедоранд ва ба онҳо гузаштани опрос ҷолибтар аст. аз ин сабаб лозим аст ки журналистон ба маводҳои худро ба ин шакл ба онҳо пешниҳод намоянд. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр кор кардан дар платформаи Playbuzz, чӣ тавр сохтани тест, кортҳои интерактивӣ ва опросро нишон медиҳам. дӯстони азиз, тавре ба шумо гуфтаем, имрӯз мо дар бораи платформаи Playbuzz суҳбат хоҳем кард ва яке аз имкониятҳое ки ба мо Playbuzz медиҳад, ин сохтани кортҳои интерактивӣ аст. тасаввур кунед ки шумо дар даст корт доред ва он аз ду тараф иборат аст, тарафи пеш ва пушт, ва дар ҳар ду тарафи он маълумот ё аксе нишон дода шудааст. имрӯз мо мехоҳем тарзи сохтани чунин кортҳоро ки ба сомона ва шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштан мумкин аст, ба шумо нишон диҳем. тавре мебинед, мо дар рӯзи шаҳри хуҷанд чунин як маводро барои Азия плюс омода карда будем ва дар ин ҷо ҳайкали Ленин ки пештар буд ва имрӯз ҷои он ҳайкали Сомонӣ гузошта шудааст, муқоиса карда мешавад. яъне бо пахш кардани тугмача шумо ҳолати пештара ва ҳолати имрӯзаро метавонед бинед. биёед имрӯз ҳамин маводро такроран бо ҳам месозем ва мебинем чӣ хел омода мешавад. барои ин мо ба сомонаи Playbuzz ки ҳоло x.k ном дорад ворид мешавем. бо пахш кардани тугмачаи sign up вориди худро ба қайд мегирем. шумо метавонед худро ба қайд гиред ва ҳамчунин метавонед ба воситаи аккаунти Google вориди ин сомона шавед. тавре мебинед, платформаи Playbuzz ба ман аллакай маводҳое ки пештар сохта будам нишон медиҳад. албатта шумо вақте ки бори аввал ворид мешавед, саҳифаи асосиро нишон медиҳад. бо пахш кардани тугмачаи create мо ба кор оғоз мекунем ва инҷо тугмачаи start from scratch-ро пахш менамоем. корти интерактивие ки мо гуфта истодаем flipkart ном дорад, интихоб мекунем. бо пахш кардани тугмачаи добавид заголовок, яъне илова кардани сарлавҳа, мо метавонем сарлавҳа, шарҳи кӯтоҳ ва сурати асосии маводро ворид намоем. сурати асосии мавод агар мо флипкортҳоро дар сомона ҷойгир кунем нишон намедиҳад, лекин дар вақти паҳн кардан дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба мо лозим мешавад. ҳамин тавр бо пахш намудани тугмачаи ки нишонаи суратро нишон медиҳад, сурати асосиро ворид менамоем. шумо метавонед аз худи архиви ё аз бойгонии Playbuzz суратро ҷустуҷӯ кунед ва интихоб намоед, онро аз компютератон боргирӣ кунед ва ё аз сомонаҳои дигар линкашро нишон диҳед. мо аз компютер боргирӣ мекунем. шумо метавонед бо пахш кардани upload суратро аз компютератон интихоб намоед ё ба таври осон суратро кашида биёред болои ин. пеш аз омода кардани чунин кортҳо, албатта ҳама суратҳо ва матн омода карда мешавад, то ки кори шумо тезтар бошад. ҳамин тавр сарлавҳа ва шарҳи маводро ки пештар омода шудааст ба он илова менамоем.
акнун мегузарем ба сохтани худи кортҳо. тавре мебинед корт аз ду тараф фронт бек иборат аст сарлавҳа ва дар ҳар ду тарафи он мо метавонем сурат ё маълумотро ба шакли матн ворид намоем. дар ҳолати мо албатта дар акс нишон додан хубтар аст. барои ҳамин интихоб мекунем дар тарафи пеши корт сурати аввалро. сурати аввали мо ҳайкали ленин аст ва дар тарафи пушти он ворид менамоем сурати ҳайкали сомониро. ва ҳамчунин сарлавҳаи кортро мегузорем. номи кортро мо шартан ленин исмоили сомонӣ гузоштем, барое ки дар корти аввала ҳайкали ленин нишон дода мешавад ва имрӯз ҷои он ҳайкали исмоили сомонӣ гузошта шудааст. бо пахш кардани тугмаи ҷамъ мо флипкорти навбатиро илова мекунем. сарлавҳаи онро мегузорем ҳукумати шаҳри хуҷанд ва аз ду тарафи он намои пештара ва ҳозираи онро ворид месозем. ва ҳамин тавр кортҳои дигарро бо гузоштани номи корт ва илова кардани суратҳо давом медиҳем. шумо метавонед дар ин ҷо то 10, 15, 20 корт илова кунед. хуб дӯстон, ҳамин тавр мо корти охиронро илова мекунем. ҳамин тавр мо дар ин ҷо 10 кортро илова намудем. бори дигар тафтиш мекунем ки ҳама кортҳо сарлавҳа ва аз ду тараф сурат доранд ва пахш мекунем тугмачаи превью. ин ҷо мо намоиши пешакии кортҳоро мебинем. метавонем санҷем ки то куҷо кортҳо дуруст ҷобаҷо гузорӣ шуданд ва кор мекунанд. баъди мутмаин шуданд ки кортҳои мо дуруст ҷобаҷо гузорӣ шуданд, тугмаи комплет яъне анҷом доданро пахш менамоем ва ба мо дар ин ҷо коди кортҳои интерактивӣ пешниҳод мегардад. embed код барои гузоштан дар сомона ва пайванд барои равон кардан ё фиристодан ба дигарон ё гузоштан дар телеграм, фейсбук, инстаграм ё ки одноклассники, дигар шабакаҳои иҷтимоӣ ки мехоҳем дар он ҷо паҳн намоем. бо пахш кардани копи код мо коди онро мегирем ва дар поёни файли word ҷой медиҳем то муҳаррир ё касе ки ба сомона онро мегузорад илова намояд. агар шумо худатон ба сомона илова менамоед, он ҳар як сомона дар худ тарзи гузоштани кодро дорад ки ба он восита шумо метавонед кодро ба он ҷо илова намоед. ҳамчунин метавонед бо пахш кардани копиёр пайвандро копӣ кунед ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ё ки мессенҷерҳо паҳн намоед. ин буд тарзи сохтани флипкортҳо дар Playbuzz. имконияти дигаре ки Playbuzz ба мо пешниҳод мекунад, ин сохтани опрос аст ё ки пурсиш
албатта ҳар як сомона дар саҳифаи аввали худ пурсишнома дорад, лекин баъзан лозим мешавад ки опросҳо дар байни маводҳо ҷойгир карда шаванд ва назари хонандагон гирифта шавад. агар пештар барои гузарондани апрос васоити ахбори omma махсусан рӯзномаҳоро лозим мешуд ки дар рӯзномаашон онро ба чоп расонанд ва интизор шаванд ки хонандагонашон ба он ҷавоб пур карда мефиристанд, имрӯз ин хеле осон аст ба воситаи Playbuzz. Масалан дар Азия Плюс ҳангоме ки дар душанбе мехостанд дизайни ягонаи таксиҳоро интихоб кунанд, мо чунин як маводе навишта будем ки ба кадом ранг ба таксиҳои душанбе мувофиқтар аст ва дар поёни мавод мо илова кардем чунин як опросро ки хонандагони мо имкон дошта бошанд овоздиҳӣ кунанд, яъне назари хонандагонро низ гирифта бошем. Тавре мебинед то имрӯз инҷо 1857 нафар овоз доданд. Тавре медонем аллакай дизайни такси интихоб шудааст, лекин дар он вақт мо тавонистем назари хонандагонро гирифта бошем ва тақрибан 42% онҳо ранги сафедро интихоб карда ҳастанд ва 40% ранги сабзро. Албатта имрӯз таксии мо ранги сафед дорад бо ранги зард. Ва биёед сохтани чунин апрос ё назарсанҷиро ба шумо меомӯзонем. барои ин мо ворид мешавем ба саҳифаи аввали Playbuzz. боз ҳам пахш мекунем тугмаи Create, Start ва инҷо замимаи полро интихоб мекунем ки мазмуни он ба тоҷикӣ назарсанҷӣ аст ё ки апрос. айнан мисли пештара инҷо ҳам метавонем сарлавҳа, шарҳи кӯтоҳ ва сурати асосиро интихоб намоем. биёед дар ин мисол мо сурати асосиро аз бойгонии худи Playbuzz интихоб мекунем. албатта мавзӯи мо дар бораи такси аст ва инҷо ворид месозем калимаи таксиро ва мебинем Playbuzz ба мо кадом суратҳоро пешниҳод мекунад. фикр мекунам ҳамин вариант ки дар он ранги такси ноаён аст барои сурати асосӣ мувофиқтар аст. сарлавҳаи пурсишро ворид мекунем. метавонем инҷо шарҳро ворид намоем ва мегузарем ба илова намудани вариантҳо. Яъне тавре медонем ҳар пурсиш чанд варианти ҷавоб дорад ки онро хонандагон интихоб мекунанд. дар инҷо се намуди апрос ба мо пешниҳод мегардад, яъне дар инҷо фақат дар шакли матн метавонем илова кунем, дар инҷо бошад акси ё сурати варианти ҷавобҳо ба шакли доира нишон дода мешавад ва дар ин шакл дар шакли квадрат. биёед аввал дар шакли доира апроси имрӯзамонро месозем, баъдан ман ба шумо тарзи илова кардани апрос ба шакли матнро низ нишон медиҳам. инҷо илова мекунем титл ё сарлавҳаи апросро ки метавонад ба сарлавҳаи умумӣ мувофиқат кунад ва ҳамчунин метавонад савол бошад. инҷо метавонем ҳам сурат илова кунем ва ҳам дар поёни он ранги, яъне бо матн нишон диҳем рангҳоро. варианти як сафед, зард, сурх ва варианти дигар илова мекунем сабз. суратро интихоб мекунем. мо пештар суратро боргирӣ карда будем. шумо аллакай тарзи боргирӣ кардани суратро медонед.
ҳамин тавр мо саволи апросро илова намудем ва суратҳо ки ҳамчун варианти ҷавоб пешниҳод мешаванд илова намудем. Мо метавонем дар end cards яъне сурат ё ки матн илова кунем. Метавонем инҷо барои овоз додан ба хонандагонамон ташаккур гӯем. ва мегузарем ба пешнамоиши апрос. тафтиш мекунем ки ҳама суратҳо мувофиқат мекунанд, савол гузошта шудааст, вариантҳои ҷавоб пешниҳод шудааст ва пахш мекунем тугмаи комплейт. ва инҷо чун пештара ба мо embed код ва пайванд URL-ро барои паҳн кардан пешниҳод мекунад. Такрор мекунам ки embed код барои гузоштан дар дохили матн дар сомона истифода мешавад. Пайвандро шумо метавонед дар шабакаҳои иҷтимоӣ, дар месенҷерҳо ва дар дигар ҷо паҳн намоед. Метавонем онро кушоем ва ба ҳамин тарз овоз диҳем. ташаккур. акнун мегузарем ба қисмати дигари дарси имрӯзаамон. дӯстони азиз, қисмати навбатии дарси мо бахшида мешавад ба сохтани тестҳо ки имрӯз хеле маъмул ҳастанд ва хеле ҷолиб ҳам ҳастанд. Дар Азия плюс мо бисёр аз чунин тестҳо истифода мебарем. Масалан, шумо оё забони англисиро медонед ё не, ба чунин шакл мо омода карда будем ва ҳамчунин бо забони тоҷикӣ оё калимаҳои тоҷикиро бехато менависед ва ба чунин шакл ҳатто бо наворҳо ки оё навори фейкиро шумо фарқ карда метавонед ё не. Биёед якҷоя як тест месозем ва мебинем чӣ хел сохта мешавад. Боз ҳам тугмачаи create-ро пахш менамоем. Start ва Playbuzz ба мо ду намуди сохтани тестро пешниҳод менамояд. Яке тривия ва дигар квиз ном дорад. Тести тривия барои тести имрӯзаи мо мувофиқтар аст, барое ки онҷо фақат чанд варианте бошад, фақат як варианти дуруст интихоб карда мешавад. Тести квиз бошад, ҳама вариантҳо дуруст ҳастанд ва вобаста ба интихоби ҷавобҳо ба шахсе ки тестро мегузарад ҷавоб пешниҳод карда мешавад ва ин тест бештар барои сохтани тестҳои психологӣ истифода мешавад. Масалан, ба ин шакл: коррупсия в Таҷикистане цветет, насколько вы лично коррумпированы. Яъне то кадом андоза шумо гӯем фасодзада ҳастед. Ва айнан ҳамин тест ба воситаи тести квиз омода шудааст. Имрӯз мо бо шумо тривияро меомӯзем ва фикр мекунам шумо худатон метавонед аллакай дар квиз тестҳои худро сохта бошед. Тривияро интихоб менамоем ва чун пештара илова кардани сурати асосӣ, сарлавҳа ва шарҳи кӯтоҳи мавод. бубинед, тести имрӯзаи мо бахшида мешавад ба хабарҳои ба фейк ва ҳақиқат дар бораи коронавирус, дар бораи бофтаҳо, дар бораи умуман коронавирус ва мо чунин барои ҷолиб буданаш чунин сарлавҳа мондем. Дастхушкунаки электронии коронавирусро нест мекунад. Онро илова менамоем.
шарҳи кӯтоҳ, акси асосиро интихоб мекунем ва барои акси асосӣ мо чунин як суратро интихоб намудем, ки фикр мекунам ҷолиб аст. ва мегузарем ба илова кардани худи саволҳо ва варианти ҷавоб. инҷо метавонем матн ворид кунем ҳамчун савол, сурат ва ҳамчунин видео илова карда шавад. мо албатта ба шакли матнӣ илова мекунем. ва вариантҳои ҷавобро инҷо илова менамоем. бубинед, вақте матнро омода кардем, мо аллакай ҷавоби дурустро бо дигар ранг ишора намудем, то ки дар вақти сохтани тест ба хатогӣ роҳ надиҳем. аммо вақте ба тест ворид мекунем, албатта бояд ҳарду ҷавоб бо як ранг гузошта шавад. албатта дастхушкунаки электронӣ коронавирусро нест намекунад ва барои ҳамин мо бо пахш кардани тугмачаи коррект дар ҷавоби бофта ин ҷавобро интихоб мекунем, яъне ин бофтаи беш нест ва ҳеҷ гоҳ дар табобати коронавирус дастхушкунаки электронӣ фоида надорад. ва ҳамин тавр саволи дуюмро илова менамоем. дӯстон, ҳамин тавр саволи охиронро бо варианти ҷавобҳо илова мекунем. бори дигар месанҷем, ки дар саволҳо варианти ҷавоби дуруст интихоб шудааст, яъне ҳамчун ҷавоби дуруст бояд мо инҷо дар коррект галочка монем ва мегузарем ба final score, яъне натиҷаи тест. вобаста ба миқдори саволҳо мо метавонем инҷо то 2-3 ҷавобро пешниҳод намоем ва вақте корбарон ба тести мо ҷавоб мегӯянд, вобаста ба ҷавоби онҳо ки ба чанд савол ҷавоби дуруст пешниҳод карданд, инҷо ҷавоби тест пешниҳод мегардад. яъне ба 2 савол ҷавоби дуруст интихоб карданд, аз 3 то 5 ва 6 то 9. албатта ҷавобҳоро низ мо пешакӣ омода карда истодем ва онро ворид менамоем. ҳамин тавр мо 3 ҷавоб пешниҳод мекунем ба хонандагон. якум, шумо хеле зудбовар ҳастед, ба ҳар хабари беасос бовар накунед. ин ба корбароне пешниҳод мешавад ки 2 ҷавоби дуруст доданд. ба корбароне ки аз 3 то 5 ҷавоби дуруст интихоб кардаастанд, ҷавоб аст шумо тафаккури интиқодии хуб доред, шуморо фиреб кардан мушкил. ва касоне ки ба зиёда аз 6 савол ҷавоби дуруст интихоб карданд, шумо аз фейку бофтаҳо дар бораи коронавирус хеле огоҳ ҳастед, бештар омӯзед. ҳатман сохранид мегӯем.
ва намоиши пешакӣ превьюро пахш мекунем. дар ин ҷо ба мо имконият медиҳанд ки як бор тестро гузарем ва бинем ки то куҷо ҳар як саволу ҷавоб дуруст гузошта шудааст. бо пахш кардани тугмаи комплейт мо сохтани тестро ба анҷом мерасонем ва чун пештара аз embed дар ин ҷо метавонем кодро барои гузоштан ба сомона интихоб кунем ва ҳамчунин пайвандро аз ин ҷо гирем ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва мессенҷерҳо паҳн намоем. дӯстони азиз, бо ҳамин дарси мо оид ба платформаи Playbuzz ба охир мерасад. дӯстони азиз, имрӯз ман ба шумо чӣ тавр сохтани корти интерактивӣ, тест, назарсанҷӣ ё апросро омӯзонидам. умедворам ба шумо фаҳмо буд. шумо метавонед баъд аз тамошои дарси омӯзишӣ саволҳои худро тариқи мессенҷер ба ман пешниҳод намоед. омода ҳастам ба онҳо ҷавоб гӯям.